Аввалан ассалому алайкум мегӯем бар тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯем ва дуо мекунем ки ҳамеша сиҳату саломату сарбаланд бошед. Ва дар ин навор якчанд мошинҳои беҳтарина омода кардем аз мошинбозори Душанбе ва мошинбозорам бениҳоят обод буд, мошинам бисёр даромадагӣ аст ва кӯшиш мекунем ҳама рӯза мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастен дар наворҳои нав ба нав барои шуморо пешкаш бигардонем. Ассалому алайкум бародарҷон, ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешавад. Скидка эълон мекунем барои хиники васпалин простатит мардонагиро ба қувват кардан, муҳлати ҳамхобаро зиёд кардан. Бародарое ки бефарзанд танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. Мана ози ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд, зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан. Ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдард, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. Марамат бародаро, Cadillac Escalade американский мошин тамошо кунед. Рости гап, ана одамо ки хеле мошина ҳай кагиян ё ки медонанд, ҳай мошина ку дизелай бада бигем вақтшта Трамп ҳам мегашта. Ана солш 2008 мошина, хуб объёми 6 бензин. Марамат тамошо мекунем, мошин тонировка кардагия, уҷа тонировкашам як сол, 4 та баллон нав. Салон шояд тамошо кунем. Cadillac. Сиденье лифт, монитори Android дора, на коробкаш автомат. Хуб, кондиционер ҳама навод кор мекунад. Хуб, объёми мотору 6,8 цилиндрае бародару, расходи 14-15 литр расход дорад. Ира бигем экономишти кардагиян ҳами американсо. Мешавад ки газшам бизанем. Агар тараф ҳам мегирем. Бародаро, нархира чанд сумака нархаш? Хуб, 150 000 сомон меган. Амира, ова. Хуб, 150 000 сомонӣ яъне. Номро кара мемонам, занг мезанем барои шуморо ав бештар маълумот метаҳам, харидор бошем. Хуб, 988 03 00 90 3 7 17 75 чанд аюш? 37 ё? 988 03 00 90. Марамат бародаро, Кемриде солш 2011 Америка даст. Объёми моторуш 2.5 бензин вагон яъне. Мечарха хитон десе вағдо, салом шаҳр мегирам. Уши. Марамат коробка автомат. Хоб кондиционерш кор мекунад, ҳама наворот кор мекунад балдор. Люк ҳам дорад. 125 000 мегӯяд, бо муомила дорад. Номери тағоиро мемон, занг занем. Иксли. Агар тарафам тамошо кунем. Хоб номерош 988 08 07 07 04 аст. Як бор дигар ҷабирам ки 988 07 07 04 125 000 сомон. Марҳамат бародаро, Lexus RX 350 солаш 2013 объёми мотораш 3.5 Америка. Хоб F Sport лагуна ишани. Салон шаг мегирам бародаро, салон шаг як тамошо кунем. Даруш маҳкам. Даруш шави какак. Автомат, старт-стоп, бо компютер, автопилот, хоб монитор, ҳама наворот кор мекунад. Обогрев пеш қафо. Маромад агар хафо ҳам мегирем, як хафо ҳам тамошо кунем. Автолайф ҳай. Чанд сум гуфти акайра? 280. Хоб нархи бародаро 280 000 сомониш мегӯянд. Номро ака 3 та 5 58 58 98. Kia Sportage бародаро солаш 2014. Объёми мотораш 2 Европа. Даруш маҳкам, даруш маҳкам, даруш. Кияро дар шавид балда. Ҳама шумо бозор ҳам мардум бибинанд. Марава назар салон сия, автомат коробкаш, кондиционер, Android, хоб ҳама навороташ кор мекунад. Объёмаш 2. Я чанд сум гуфти бобоҷӣ? Хоб 130 000 сомон мега. Номерош 988 07 07 04. Хоб занг мезанем, бо барои шуморо тағои бештар маълумот мекунам. Honda CR-V бародаро солаш 2015, объёми мотораш 2. Хоб Европа кабда, Kia Sportage бародаро дубайский буд ҳамин тағоя. Як салон шанг мегирем. Иран дар шав кие? Не бародар, ишан дар шав ки бу. Як даро шавӣ мекунад, салоншам мегирад бародаро. Салон сият даро электро. Хуб. Автомат коробкаш, монитор, кондиционер, DVD. Хуб. Ҳама навороташ кор мекунад. Марамад агар хафон бибин, хафон тамошош кун. خب نمره تقریبا 188 07 07 04. چند سال گفته سعیدا کی؟ چند سال؟ خب 220,000 сомон бародаро Honda CR-V 2015 объем 2 Европа. Марама на Kia Sportage 2014 сола объем 2 айшам Дубай 130,000 сомон. خب Camry 125,000 сомон, XL 2011 Америка объем 2.5. خب Lexus дорам тағои солаш 2011 Lexus 400 гибрид ай 225,000 сомонӣ. Хулоса кадомш маъқул мешавад, номраи тағоиро мемонем, занг бизанем, бештар маълумот мегирем, бо муомилаи дорад.